Ассалому алайкум азиз, тоҷнёри олам. Дар ҳазрати пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам касе ки рамазонро мега бо имон мега бо қуввати бо имони ба қувваташ мега ва ба қувват мега чӣ мегӯянд рӯза гирад бо имону бо ҳисобу мисоки ба аз худованд чӣ мегӯянд талаб кунад ва ба худованд баргардад дар моҳи шарифи рамазон ва ибодатҳои мисол худовандро вақтаги рамазон чӣ мегӯянд намоз ва рӯзаро мисол ки пост дорад, рӯза ба намоз бояд бошад, намоз ҳам бояд ба рӯза бошад. Намешавад ки одами рӯзадор намоз нахонад ё ки одами намозхон рӯза нагирад. Ҳар дуяшон як ҷо бояд бошад. Ҳамон инсоне ки намозу рӯзаро як ҷо мисол дар рамазон чӣ мекунад, риоя мекунад, Аллоҳ таоло гуноҳҳои гузаштаашро мебахшад. И дар ҳадиси пайғамбар омадаги ки гуноҳҳои гузаштаашро мебахшад, лекин барнагардад ба гуноҳаш. Ин хуб аст. Лекин дар рамазон биёяд ки худованд гуноҳои маро бахша, бои рамазон бироя бо ҳам корша кунад, ин аллакай чӣ мегӯянд масхара кардан мешавад. Масхара мисли қавме ки Мусо алайҳиссалом чӣ кардан ку масхара кардан рӯзи шанбе манъ карда шуд. Аллоҳ таоло нуро маҳрум гардонид аз сайди моҳӣ. Бурдан сеткаҳои моҳӣ шикор мекардагишон рӯзи ҷумъа монанд шанбе гуфтан мерем моҳимоно мегирем мебием. Худованд маймуншро кард, лекин уммати пайғамбар салам Аллоҳ таоло маймун намекунад, лекин имтиҳон мекунад, дар ғазабаш мегирад. Мисол ки чӣ қадar дар рамазон мебиёӣ намозро мехонӣ, рӯзаро мегирӣ, ба рамазон ки гузашт на намоз мехонӣ, на рӯза то есть намозро намехонам, тарк мекунад. Ё ки дар рамазон меояд тавба надомат мекунад, худованд гуноҳошро мебахшад, баъд аз рамазон бо рафта гуноҳошро бо айстарна бо мекунад. Ин масхарагӣ мешавад. Дини ислом дини масхара нест. Дини ислом вақте ки баргаштем, исту ҷоддаам хастаем, дигар накун. Омадем мисол тавба кардем, дар зиндагӣ тавба кардагӣ зиндагӣ давом теҳ. Намешавад ки моҳи шариф рамазон ҳамчун чӣ мегӯянд худнишонтии мо рӯза гирему, намоз хонем, баъд аз моҳи шариф рамазон дигар намозро бо нахонем. Хеле нест дар дини ислом. Ин ранги чӣ мегӯянд ислома чӣ мегӯянд ноэҳтиромӣ мешавад. Намозро бояд доим хонем, рамазонро мисол ки бо намоз бояд гирем. Намоз ки хондем доим, рӯзаро бо намоз мегирем. Бо рамазоне ки гирифтем, рамазонро бо намоз. Намешавад ки рӯзаро бенамоз намозро мисол ки баъд аз рӯза бо нахонанд. Ин чизи дар ақли инсон туғ намеғардад. Хастае? Чӣ қадar мисол инсон ҳар рӯз мехӯраду менӯшад, хоб меравад. А чӣ ба намозро ҳар рӯз намехонад? Дар як моҳи шарифи рамазон фақат мехонад, дигар намехонад. Ин Аллоҳ таоло чӣ мегӯянд вай намекунад. Ба худованд корҳои хел рафторҳои хел чӣ мегӯянд амалҳо барои худованд хуш намеояд. Бандаш ранги масхара кардагӣ мешавад. Хаста? тавба кардем ба сӯи худованд ки баргаштем, ба ҳамун тавба кардагимон бояд ки зиндагимон давом диҳем. Намозҳомон хонда шуд, то зинда бинамон дигар давом диҳем. Пас аз моҳи шарифи рамазон иншоаллоҳ. Менамина ба шумо гуфтам ки касоне ки пеш аз рамазон чӣ коре кардан, омадан тавба кардан, бигзоранд хеле бимонанд иншоаллоҳ пас аз рамазон. Мондем бо барои фоидаи худтон, саломати худтон, мисол ки хурсанд мешен, рӯҳтон болида мешавад, зиндагӣ хуб осоишта мегузаронед. На ба духтар мерен, ягон уколу ягон дору барои шумо мефармоянд, на ягон дардҳои тавбанашавандаву дардҳои чӣ мегӯянд музмина гирифтор намешавед иншоаллоҳ. бале. Касе ки дар дини ислом зиндагӣ мекунад ку роҳат аст дини ислом. Роҳат аст ки касе ки шуморо сухани сахт мегӯянд ҷо мегӯяд роҳат дам мегирен, аҳамият наметиҳанд, ғазаб намекунед, ба сари инсон дод намезанед. Касе ки шуморо дашном метиҳад, санг мезанад, инчунин роҳат дам мегирен. Касе ки шуморо туҳмат мекунад, худованд месупорен, дам мегирен. Касе ки шуморо дар ислом агар ки ҳаққонӣ зиндагӣ мекардагӣ бошед, касе ки шуморо сумтона мегирад, барнамегардонад, роҳат дам мегирен. Мегӯяд ки рӯзи қиёмат муфлис мехӯрад. Касе ки шуморо чӣ мегӯянд паставит мекунад ё ки покушаӣ карданӣ мешавад, таҳдид кушданӣ мешавад, худовандро мегӣ маро эмин бидор ба худованд, барои ки робита аст. Аллоҳ таоло дуо мекунед, худовандро эмин бидорад. Роҳат аст. Дар дини ислом зиндагӣ кардан як роҳат аст, роҳат. бале. Касе ки дар дини ислом зиндагӣ мекунад ку бо қонуни худованд зиндагӣ мекунад, пайрави Қуръону суннат, пайрави саҳобаон аст,
راحت است، راحت میکنین شما. رحمت الله تعالی است. و مثل ما در یوتیوب میشینیم با حاضر گپ میزنیم، راحت میکنیم. ببینید چه راحت است. کسی چیزی که میگه اهمیت نمیدی، میگی برایتون صلح میخوایم، آرامی میخوایم، آرام باشین، آرامون میشه زندگیتون، آرامونه میشه. میگه شو اینا که بمونید در زندگی رو آغاز کنید در دین اسلام، در این نماز خوانین، روزه گیرین، مثل که رعایت کنین دین اسلام و خود در سایه دین اسلام، در سایه الله تعالی عمر بسر بردن راحت است انسان دم میگیرین. بله، درونتون راحت میکند، درون انسان راحت میکند. بیرون مثل که از خانگی چی لباسه گرم قطعی ما میپوشانیم چکنیم، یکی درون انسان نمیشه که به یگان چیز گرم کنی. درون با یاد الله تعالی، با قانون خداوند زندگی کردن راحت میکنه. ذکر خداوند در زبانتون، پای به طهارت میگیری، نماز بخش میخوانی، روزه رو میگیرین، قرآن تلاوت میکنین، قرآن گوش میکنین، از گپ‌های چیزای دنیایی خودتون دور میگیرین. چیزی که خداوند بهش میته رحمت چی میکنین، مینا دوری میکنین. الله تعالی بسرتون مثبت میبینه که اعوذ بالله راجعون، صبر میکنین، توقع میکنین، راحت است. در دین اسلام زندگی کردن راحت است. اینم از تجربه خودم شما میگم، راحت است. مسلمان بودن در دین اسلام زندگی کردن راحت است. راحتی الله تعالی به شما، الله تعالی راحت میدهد. شما که در دین که راحت کردین، رعایت کردین قانون خداوند، در قیامت هم انشاءالله که راحت میبینین. خب زنده سلامت خانواده سلامت باشید و پادپیس لایک و پدلیس را فراموش نمیکنید انشاءالله.